номрои карта айхитан ҳозир дар ҷои тага метони нишонам тихел Санкт-Петербурга. метони хела Санкт-Петербурга. неоз дар ҷо зиндаги мекунӣ ҳай бародару хати общежитая ҳавон бародари азиз ассалому алайкум бародару апау хоҳаро хоҳиш мекунам навора паҳн кунен дар дастотон садқа илтимос дар конса ҳамин навора гӯш кунен ва тамошо кунен бинен мефаҳмен ҳамин бародар дворник бидастае бечора худо раҳмат мағфират кунад сабри ҷамил падар модарша ва се фарзанди нозанин дора фарзандои нозанинша ва оилаша сем ҳамин бародарро ҳамин хел роӣ кунем ки мутаассифона хай бечора фаҳмиданаш ки мақсад гузашта шидагиай уҷа қарзорош буромагиай як таи 50,000 сомон қарзор бидастае ба ҳам хотир бародарҷоно мо инами замон ҳастем замони дигар нестем марг хабарат намекунад ки ту дар куҷои чӣ кор мекунем имрӯз ҳасти пага несте ба ҳамун хотир аз якояки шумо апау хоҳаро хоҳиш мекунам бародарҷоно ҳамин бародарро дастгирӣ кунен мардака тозурш наёя намебуроя болои экран ҳамин додармон дар қабр бароҳат хушрӯ хоб куна аки чизе дид надид ҳамин қадар дид барои ҳам қадар ба тоҳурат бошем ба ибодати парвардигор бошем дар ёди аллоҳ бошем ки марг хабартон намекуна намегад ки ёшӣ ё ки пире бародаро ман ҳар коре мекунам ба хотири аллоҳ аст ба ҳам хотир бародарҷоно хоҳиш мекунам шумо ҳам як дастгириш кунем ки то аз ҳамин мусибат ҳамин бародар бубурояд худо раҳматиш кунад Ассалому алайкум мардуми Тоҷикистон. Ман шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистонам. Ба ҳамо якта додарам буд, шам мошин зад, ҳамо одама авария шуд, бечора авай шуд, морд лоҳози. Авай ба камтар маблағ дар кор барои Тоҷикистон роҳ кардан. Салхам аз шароити вай нест, ягон илоҷаш бошад камтар ёрдам кунедто барои ман. Estai. Номрои карта айхитан ҳозир дар ҷои тага метони нишонам тихел Санкт-Петербурга. метони хела Санкт-Петербурга. неоз дар ҷо зиндаги мекунӣ ҳай бародару хати общежитая ҳавон хоб майли тағаҷон номрои картата ҳамаш омада парто Ассалому алайкум мардуми Тоҷикистон. Ман шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистонам. Ба ҳамо якта додарам буд, шам мошин зад, ҳамо одама авария шуд, бечора авай шуд, морд лоҳози. Авай ба камтар маблағ дар кор барои Тоҷикистон роҳ кардан. Салхам аз шароити вай нест, ягон илоҷаш бошад камтар ёрдам кунедто барои ман.